муассисаҳои таълимии деҳаҳои дурдасти шаҳри Турсунзода барои гузарондани фасли сармо тайёрии ҳамаҷониба дида мувофиқ ба маълумотҳо ангишту ҳезум ва дигар намуди сӯзишворӣ захира карда шудааст. Дар мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3, 5, 21, 71 ва 77 шаҳри Турсунзода ки он ҷо дидан кардем, маъмурiyat чун ҳамасола дар анборҳои мактаб 10-15 тонагӣ ангишт, 8 то 10 куб ҳезум ва наздик ба 100 литр сӯзишворӣ захира намуданд. Муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 шаҳри Турсунзода барои зимистонгузаронии солҳои 2019-2020 хеле омодагӣ дидагӣ аст. Аллакай дар муассиса ба миқдори 4 тонна 600 килограмм ангиш ва 4 метри куби ҳезум захира шудагӣ аст ва дар муассиса шабандӣ пурра иҷро гардида, ҳамаи тирезаҳои муассиса бо салафанои полиэтилен пӯшида шудагӣ аст ва муассиса барои зимистонгузаронӣ омода мебошад. Мо омӯзгорон кӯшиш менамоем ки зимистони солҳои 2019-2020-ро бе ягон мушкилот паси сар намоем. дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода иҷрои худро ёфтааст. хонандагон чӣ тавре ки шоҳид шудем, бо тамоми шароити хуби таълимӣ дар ин муассисаҳо таъмин мебошанд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 шаҳри Турсунзода пурра барои зимистонгузаронӣ омода аст. Дар анборхонаҳои муассиса қариб 10 куб ҳезум дорем, 3 тон ангиш дорем. ҳоло бошад аз тарафи падару модарони хонандагон барои овардани ангишт кӯмак расонида истодаанд, дастгирӣ карда истодаанд. Дар муассиса 24 синфхона мавҷуд аст ки ҳамаи синфхонаҳо бо печҳои алоби насб карда шудаанд, шишабандӣ карда шудааст. тамоми тирезаҳо бо салафанҳои полиэтиленӣ рӯпӯш карда шудааст. бо боварӣ комил гуфта метавонам ки зимистоне ки дар пеш аст, яъне зимистони 2019-2020 бо як сарбаландӣ мо мегузаронем, чунки худатон ҳозир дидан кардед, тамоми синфхонаҳо печаҳо гарм ҳастанд. дар як рӯз қариб 2 маротиба мо алоб мемонем, бале шарту шароити муассиса хуб аст барои гузарондани зимистон. шароити таълиму тарбияи хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода дар маҷмӯъ қаноатбахш мушоҳида гардида, дар чунин имкониятҳои фароҳамовардаи ҳукумати мамлакат танҳо хониши хубу аълои талабагон муҳим дониста мешавад.